ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. дар доираи талаботи қонун зистан маънои онро дорад ки шахс ҳаёти солимро пеш бурда ба қадри осоиштагӣ мерасад. нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ шуморо чун ҳамешагӣ аз фаъолияти милисияи кишвар дар самтҳои муқовимат ба ҷинояткорӣ вуқӯъ вайронкунӣ ва дигар чорабиниҳои соявӣ шинос менамояд. бо шумо эҳсон абдуллозода. вазорати корҳои дохилӣ бо мақсади ҳифзи саломатии аҳолӣ аз хавфу хатари гардиши ғайриқонунӣ воситаи нашадор ё мубталошавӣ ба бемории нашамандӣ ҳафтаи гузашта дар натиҷаи гузарондани маҷмӯи чорабинии оперативии ҷустуҷӯӣ ду ҳолати ҷиноят дар ин самтро ошкор намуд. дар натиҷаи коркарди ахбороти моҳияти оператив дошта бо методи фаъолияти оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони раёсати мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири вазорати корҳои дохилӣ нақшаи нашаҷавобонеро барҳам заданд ки мехостанд ин бори марговарро ба муомилот бароранд. шарван анақулов ҷамшед соли таваллудаш 1982 сокини шаҳри панҷикен ки пеш бо ҳамин ҷурм маҳбасӣ гардидааст боздошт ва аз ӯ ба миқдори 10 килограмм воситаи нашадори нави ҳашиш мусоида карда шуд ки дар бастаҳои телефонпеш дар махфигоҳе дар лаби шоҳраҳои душанбе кулоб нигаҳдорӣ мешуд. гумонбаршуда нишон дод медиҳад ки ин миқдор мухаддаротро аз ҳаммаслаконаш шаҳрвандони афғонистон бо рӯи қочоқ ба даст овардааст ва мин баъд бояд дар қаламраи ҷумҳурии тоҷикистон ба муомилот мебаровард. маврид ба зикр аст ки ин миқдор воситаи нашадор агар ба бозори сиёҳ роҳ меёфт боз чандин нафарро мубталои нашамандӣ мегардонид. ҳамзамон дар идомаи коркардҳои оперативӣ кормандони раёсати мазкур раҷабу фирӯз соли таваллудаш 1995 ва донаев шаҳзод соли таваллудаш 1999 сокинони ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанберо боздошт намуданд ки онҳо низ ба муомилоти воситаи нашадор машғул буданд. ҳангоми кофтков аз ҷайби ҳарду гумонбарон як миқдор воситаи нашадор дарёфту мусодира карда шуд. айни ҳол нисбати гумонбаршудагон бо моддаи 200 қисми 4 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида барои муайянсозии ҳаммаслакони ҷиноятии онҳо чорабиниҳои иловагии оперативию тафтишотӣ идома дорад. натиҷаи мазкур ки раёсати мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири вазорати корҳои дохилӣ ба даст овард дар баробари дастоварди оперативӣ барои ҳифзи саломатии аҳолӣ ва амон мондани ҷомеа аз зарари мухаддарот мусоидат хоҳад кард. аксар маврид муноқишаи лавзии бархи одамон дар заминаи хусумати кӯчак ба лату кӯб табдил ёфта қасдан ба саломатии якдигар зарарҳои вазнӣ ҷисмонӣ мерасонанд. гоҳо аз беэҳтиётӣ чунин муносибати онҳо ба якдигар боиси ҷароҳат бардоштани нафаре мегардад. сокини шаҳри ҳисор ҳомидов шӯҳрат соли таваллудаш 1973 барои содир кардани ҷинояти авбошӣ дастгир гардид. номбурда дар ҳолати мастӣ санаи 11 июли соли равон ҳангоми дар манзили истиқоматиаш қарор доштан бо бародари худ муноқиша намуда аз ҳиссиёти авбошӣ бо кор баъзҳои гуногуни номбурда зада ба ӯ ҷароҳатҳои ҷисмонӣ расонидааст. вобаста ба ҳолати ҷой дошта нисбати боздоштгарда дар шӯъбачаи тафтишотии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри ҳисор парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда дар пешбурди тафтишот қарор дорад. дар натиҷаи баррасии арзияи чанд нафар аз сокинони шаҳри ҳисор вобаста ба тасарруф шудани чорвоҳояшон аз тарафи шахсони номаълум ба кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри мазкур муяссар гашт ки зимни ба роҳ мондани чорабинии оперативии ҷустуҷӯӣ шахсияти гумонбари ин ҳолати дуздиҳоро ошкор намуда ба кирдорҳои ғайриқонунии онҳо хотима гузоранд. вобаста ба кирдорҳои гумонбарон гузориши навбатиро тамошо кунед. милисияи шаҳри ҳисор аз муайянсозӣ ва боздошти гурӯҳи 4 нафараи чорводуздон хабар медиҳад ки 2 нафари онҳо қаблан судшуда мебошанд. аз чапдастии гурӯҳи созмонёфта сокинони шаҳри ҳисор зарар диданд. чорвои майдаи шохдор аз бошишгоҳҳои саҳроӣ ва оғилхонаҳои аҳолӣ тасарруф шудааст. ахиран ба мақомоти милисияи шаҳри мазкур имкон даст дод ки дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ парда аз рӯи чорводуздиҳои силсилавӣ дар ҳудуди маъмурии хизматӣ бардошта барои барқарорсозии адолат ва поксозии ҷомеа аз нафарони нобакору муфтхур муваффақ шавад. ахиран ба мақомоти милисияи шаҳри мазкур имкон даст дод ки дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ парда аз рӯи чорводуздиҳои силсилавӣ дар ҳудуди маъмурии хизматӣ бардошта барои барқарорсозии адолат ва поксозии ҷомеа аз нафарони нобакору муфтхур муваффақ шавад. гурӯҳи чорводуздон аз 4 нафар иттифоқ ёфтааст. шаҳрвандон рабизода азизбек соли таваллудаш 1992 сокини шаҳри турсунзода ва ноболиғи 16 сола ҳамаслакони дигарашон ки айни ҳол дар кофтков қарор доранд дар хусуси дуздиҳо байни ҳам созиш баста дар 9 ҳолат аз бошишгоҳҳои саҳроӣ ва оғилхонаҳои аҳолӣ ба тасарруфи моли майда даст заданд.
аз чапдастии иттифоқи 4 нафара Саидов Маҳмадулло ва чанд нафари дигар зарар диданд. гумонбаршудаҳо макони дуздиро рӯзона интихоб ва асосан шабона ба дуздиҳо иқдом мекарданд ва ҳар кадоме аз онҳо вазифаи муайянеро иҷро кардааст. نمیخواد در آمدیم این که بسید که پریدیم ما همیشه زده در آمدیم گوسپنده همش اوس رفتن با ایره گفتم که مقصد تا ایس بیست سر کنم ما اوس سرش میکنم اوس میریم همون ته با یک تگی میزنه میقپی میگیریم میریم بردیم فروختیم 1700 مقصد فروختیم همون را با تقسیم که هیچ نمیمونه هم خوردن ندمیشه فقط. дар умум айни ҳол тафтишоти пешакӣ 3 лаҳзаи дуздӣ бо тасарруфи 15 сармоли майда ва як адад сечархаи электронӣ ба онҳо нисбат медиҳад ки шумораи ниҳоӣ набуда эҳтимол аст дар ҷараёни тафтишоти пешакӣ боз далелҳои нав замъ шавад. бо ошкор шудани кирдори ба ҷомеа зараровар хавфу хатари сокинон бартараф ва нисбати гумонбаршудаҳо бо моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст ки ҷазои сазовор онҳоро интизор аст. донев раҳмат соли таваллудаш 1968 сокини ноҳияи рӯдакӣ ба мушкилкушоӣ ном бароварда бар ивази маблағи пулӣ ба сокинони ноҳияи мазкур ва дигар шаҳру ноҳияҳо хизматрасонӣ дар самти тавобат бо роҳи фолбинӣ ва пешгӯии тақдиру сарнавиштро анҷом медод. вобаста ба ин ва мардумфиребии як зану шавҳар гузориши навбатиро тамошо кунед. новобаста аз таъкидҳои ҳамешагии омодасозии барномаҳои махсуси телевизионӣ ва аз макру ҳилаи соҳирону ҷодугарон огоҳ намудани шаҳрвандон мутаассифона ҳанӯз ҳам ҳастанд нафароне ки ба худ хулосаи зарурӣ набароварда ҳанӯз ба фолбинию ҷодугарӣ машғуланд. вазорати корҳои дохилӣ то аз ҷомеа пурра решака намудани ин зуҳуроти номатлуб бар зидди он муборизаи беамон мебарад. аз ҷумла зимни санҷиш аз ҷониби кормандони раёсати кофтгоҳи ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ дар ҳудуди ноҳияи рӯдакӣ муайян карда шуд ки шаҳрванд донаев раҳмат соли таваллудаш 1968 истиқоматкунандаи деҳаи ҷӯйбодоми ҳамин ноҳия бо истифода аз усулҳои маккорӣ ба фолбинию ҷодугарӣ машғул аст. зимни аз назаргузаронии манзили истиқоматию як миқдор ашёҳои карахт дарёфт гардид ки ҳамаи онҳо ба истилоҳ ба муштариёну ихлосмандони ин мардумфиреб буда бо мақсади гармию хунукӣ ва кушоиши кору пешравии зиндагонии онҳо истифода мебурдааст. вале чуноне ки худ ё иқрор аст иҷрои чунин амалҳо ҳаргиз аз дасти касе бар намеояд. вале шаҳрвандони зудбовар ки зери таъсири психологии фолбинон меафтанд вақт ва пулу моли худро сарфи чунин амалҳои пур аз ҷурму гуноҳ мекунанд. милитсияи пойтахт дар натиҷаи роҳандозӣ намудани чораёбнии оперативии ҷустуҷӯӣ муайян намуд ки як нафар соҳибкор дар бозори фаровони пойтахт нӯшобаҳои ташнашикани молати истифодаашон гузаштаро ба маъмулот баровардааст. айни ҳол оиди ин қазия корҳои тафтишотӣ идома дорад. сироҷиддин шакурӣ дар ин хусус гузориш таҳия кардааст. талабот ба нӯшокиҳои ташнашикан дар фасли гармо ниҳоят зиёд мегардад. аз ин ниёзмандии шаҳрвандон истифода бурда баъзе аз тоҷирон нӯшобаҳои пассифату муҳлати истифодабариашон гузаштаро ба фурӯш гузошта ба фиреби истеъмолкунандагон даст мезананд. кормандони шуъбаи таҳқиқи раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе зимни санҷиш чунин як далели қонуншиканиро муайян намуданд. шаҳрванд шокиров далер ки дар бозори фаровон ба фурӯши нӯшокӣ машғул аст дидаву дониста нӯшобаҳои фанта ва кока-колаи муҳлаташон гузаштаро ба фурӯш гузоштааст. зимни санҷиш аз ҷониби кормандони милитсия аз номбурда дар умум 414 дона чунин нӯшокиҳо дарёфту мусодира карда шуданд. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати шокиров далер тибқи талаботи моддаи 627 кодекси ховайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда ҷиҳати чораандешӣ ба суд ирсол карда шуд. бо назардошти ҳолати мазкур аз шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад ки зимни харидорӣ намудани маҳсулоти хӯрокворӣ ба сифат ва муҳлати истифодабарии он аҳамияти ҷиддӣ диҳанд. ҳангоми мушоҳидаи чунин маҳсулоти пассифат ва муҳлати истифодабарии он гузашта ба мақомоти милитсия муроҷиат намоянд. риоя накардани талаботи қоидаҳои ҳаракати роҳ ва суръатафзоӣ дар як лаҳза ба вуҷуд омада боиси сар задани садамаҳои марговар мегардад. шарҳи як садамаи ноқши нақлиётӣ дар гузориши навбатӣ мутаваҷҷеҳ бошед.
متاسفانه سالهای اخیر بنابر رعایت نگردیدن قاعده‌های بی‌خطری حرکت در راه، رخ دادن صدمه‌های راه و نقلیات نگران کننده ارزیابی می‌شود. محض از جانب رانندگان واسطه‌های نقلیات تمغه موتورسیکل، موتورولر بی‌اعتباری ظاهر می‌گردد. هرچند از جانب کارمندان بازرسی دولتی اتومبیلی و یک قطار تشکیلات و مؤسسه‌های دخلدار با مقصد پیشگیری صدمه‌های راه و نقلیات در عمل تدبیرهای لازمه اندیشیده می‌شوند، ولی متاسفانه وضع حرکت در حدود راه‌های ولایت ختلان مرکب و خطرزا ارزیابی می‌شود. هر یک راننده را لازم است ماهیت رعایت قاعده‌های بی‌خطری را درک نموده و احتیاطکارانه واسطه نقلیاتش را اداره نماید. اما از مشاهده برمی‌آید که برخی از رانندگان، خاصه رانندگان واسطه‌های نقلیات تمغه موتورولر، موتورسیکل، سکوتر مانعگی ایجاد کرده وضع حرکت واسطه‌های نقلیات را مشکل می‌گردانند. بیشتری رانندگان این گونه واسطه‌های نقلیات نورسان و سالمندان بوده متاسفانه از قاعده‌های بی‌خطری برخوردار نیستند. همین حالت بود که سنه 12 ایولی سال روان سید علی فرجبلی ساکن ناحیه وخش سال تولدش 1976 راننده واسطه نقلیات سه چرخه تمغه مروی به قید رقم دولتی هنگام حرکت از سمت مرکز جماعت شهرکی وخش به جانب دهه آغازه ناحیه مذکور بنابر رعایت نکردن قاعده‌های حرکت در راه در حدود کنار چپی راه در منطقه دهه شرسری جماعت شهرکی زرینسار به چقوری سرازیر می شود. خلاف طلبات قانون در این واسطه نقلیات 8 نفر مسافر سوار بودند که بر اثر این حادثه مرگاور 3 نفرشان خواهران راننده به هلاکت می رسند. این چنین دیگر پیوندان اعضایان عائله راننده با برداشتن جراحت‌های گوناگون جسمانی در بیمارخانه مرکزی ناحیه وخش بستری می شوند. من موتور نو خریدم، یک تقریبا 2 هفته هیچ خریدم های نکردم، تجربه نداشتم در موتور. با موتور خوشم موتور لبو دوروش پاچه پافتن 6 تن های که بود با های کردم داره رفته سبدیم رفتم تا گگنه ها با چخری بدم درم چخری نظر که رولا کشیدم دیگه از دست بخورده شدم در چخری افتادم 3 خواره دست دادم تدیاس در بیمارخانه. در شعبه تفتیشاتی ریاست وزارت کارهای داخلی در ولایت ختلان نسبت سید علی فرجبلی با ماده 212 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز گردیده و تفتیشات آن ادامه دارد. انجام برنامه اخباری وزارت کارهای داخلی. شهروندان گرامی، در برابر دیدن کردارهای ضد حقوقی خاموش نباشید و برای از بین بردن آن به میلیسیا خبر دهید، زیرا فعالیت دست جمعانه جامعه را از نابکاری و بی‌ترتیبی حفظ می‌نماید. تا برنامه آینده صحتمند و خانه آباد بمانید.